дар ин рӯзҳои зебои фасли баҳор ва ҷашнгирии наврӯзи байналмилалӣ дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ корҳои ободонӣ ва созандагӣ вусъати тоза пайдо намуда иншооти гуногун таъйинот сохта шуда мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. имрӯз зимни сафари корӣ раиси вилояти Халтон Давлаталӣ Саид ва намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар дурдасттарин ҷамъияти деҳои дӯстӣ деҳаи Навбаҳор бинои нави таълимӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15-ро мавриди истифодабарӣ қарор доданд. дар муассисаи таълимӣ мазкур мушкилоти норасоии ҷои нишаст аз байн рафта барои омӯзгорону хонандагон шароити мусоиди кору таҳсил фароҳам гардид. бинобар сабаби нарасидани ҷои нишаст ба хонандагони деҳаи Навбаҳор бисёр рӯзи хуб аст ки барои аз ҳисоби кумитаи падару модарон, соҳибкорон ва саховатмандони деҳаи Навбаҳор як бинои дуошонаи иборат аз 8 синфхонаи иловагӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода мешавад. дар оянда нақша дорем ки аз ҳисоби кумитаи падару модарон ва шахсони саховатманди соҳибкорони деҳаи Навбаҳор як бинои иловагӣ муассисаи нави замонавӣ дар амин деҳа ба истифода дода мешавад. иттилоъ дода шуд ки шумораи умумии хонандагон 1127 нафарро ташкил дода бинои иловагӣ аз тарафи кумитаи падару модарон ва шахсони саховатпешаи деҳаи мазкур бо маблағи умумии 1 млн сомонӣ бунёд гардидааст. бинои иловагӣ дуошона буда дорои 8 симхона барои 400 нафар хонанда дар ду баст сохта шудааст. бо васеъ гардидани ҳудуди маҳаллаи аҳолинишин ва сол аз сол зиёд гардидани шумораи хонандагон зарурияти сохтани симхонаҳои иловагӣ ба миён омада буд. симхонаҳо ва роҳравҳои бинои нав бо шиору навиштаҷоти таълимию тарбиявӣ оро дода шуда намои бино зебо ва ба таври замонавӣ рангубор карда шудааст. симхонаҳо ба мизу курсӣ ва дигар лавозимот таъмин карда шуда барои таҳсил пурра омода мебошанд. баъди кушодашавии бино раиси вилояти Халтон Давлаталӣ Саид бо омӯзгорони муассисаи таълимӣ вобаста ба дастуру супоришҳои роҳбари давлат дар самти баланд бардоштани сифати таҳсилот, мустаҳкам намудани ҳамкории падару модар бо муассисаҳои таълимӣ ва бештар намудани натиҷаҳо дар озмун олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ суҳбат оростанд. раиси вилоят иқдоми мардум ва соҳибкорони баномусро шоистаи таҳсин хонда намунаи олӣ ва тандорӣ арзёбӣ намуданд. лозим ба ёдоварист ки давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хусус пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маориф, таълиму тарбияи насли наврас ва муҳайё кардани шароити мусоиди таълимро дар мадди аввал гузоштааст. ин аст ки ҳамасола биноҳои наву замонавӣ бо шароити мусоиди таълим фароҳам мегарданд. ҳамчунин дар ин рӯз раиси вилояти Халтон Давлаталӣ Саид ва намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Боҳористони ҷамъияти деҳоти хуррамдиёри ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ симхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 32-ро мавриди истифодабарӣ қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки шумораи умумии хонандагон 650 нафарро ташкил дода бинои иловагӣ аз тарафи шарикони рушд бо маблағи умумии 2 млн 850 ҳазор сомонӣ бунёд гардидааст. бинои иловагӣ дуошона буда дорои 8 симхона барои 350 нафар хонанда дар ду баст сохта шудааст. ҳамаи симхонаҳо ба мизу курсӣ, тахтаи синфӣ ва дигар лавозимоти хониш таъмин карда шудааст. роҳбарияти вилоят бо омӯзгорони муассисаи таълимӣ вобаста ба баланд бардоштани сифати таҳсилот, мустаҳкам намудани ҳамкории падару модар бо муассисаҳои таълимӣ ва бештар намудани натиҷаҳо дар озмуни олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ, китобхонӣ, корҳои ободониву созандагӣ ва сабзу хуррамгардонӣ суҳбат оростанд. омӯзгорон зимни суҳбат сипосгузории худро ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба таваҷҷӯҳи хоса ба мактабу маориф доштанашон баён намуданд. мо омӯзгорон кӯшиш ба харҷ менамоем ки аз сатҳу сифати дониши хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ватанпарастӣ тарбия намуда баланд бардорем ва хонандагонро барои обод намудани ватани азизи худ тарбия намоем ки ватани азизи худро гулгушукуфону дар арсаи ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ муаррифӣ намоянд. кишоварзони ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ солҳои охир ба кишти зери плёнкаи зироат аз ҷумла пунбадона таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда дар ҳамин мавсим аз масоҳати умумии 8100 гектар дорнамои кишти пунбадона дар масоҳати 2000 гектари он бояд бо чунин тарзи муосир кишти ин зироати техникӣ гузаронанд. дар ин рӯз раиси вилоят ва дигар намояндагон дар хоҷагии деҳқонии Ҳакимҷон ба кишти пунбадонаи зери плёнка оғоз бахшиданд.
бояд гуфт ки майдони умумии хоҷагии деҳқонии ҳакимҷон 20 гектар заминро ташкил дода хоҷагидорон кишти пунбадонаи нави дӯстиро ба роҳ монданд. аллакай рӯзи чорум аст ки ин киштро давом додем. дар ноҳия 7 адад тухмипошакҳои зери плёнка ворид шуд. кишта қариби дар 3 мавзеъ кишта оғоз кардем. ака бартари ин хубӣ ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки ягонакунӣ аз байн меравад, чобукунӣ аз байн меравад, бисёр барои деҳқон осон мешавад. аллакай бод ҳисоб кардем ки мо 182-183 ҳазор ниҳол аз 1 гектар мегирем. тухмипошакҳои пешкати бошад таги 70-80 ҳазор ниҳол буд. нисбати ҳосилнокӣ агар мо 4 кӯрак 5 кӯраки агар ҳаз як ниҳол агар гирем мо таи 75-80 центнер ҳосил метадем. ба хотири иҷрои саривақтии дурнамои кишти пахта имрӯзҳо дар дигар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия кишти зери плёнка вусъат меёбад.